чанд хушҳол мешаванд онҳое ки вақте як наздикашро пайдо мекунад ва вақте касеро гум мекунем чӣ қадар ғамгин мешавем ва кӯшиш мекунем аз паяш дар ҷустуҷӯяш мешавем то пайдош бикунем. дар зиндагӣ нафаре нест ки касеро наҷӯяд. мисол яке ҳамсинфашро, яке ҳамкурсашро, яке ҳамхизматашро ва агар наздик бигирем яке падарро, дигаре ин бародарро. ҳамин тавр меравад. хурд будем барномаи жиддӣ миня мешуд дар ОРТ баъд тамошо мекардем. вақте якдигарро меёфтанд оғӯш мегирифтанд хурсанд буданд аммо мо нишаста тамошо мекардем бо ҳавас ва бисёр хушҳол ҳастем ки барномаи мо низ ҷустуҷӯй яъне ки жиддии миняи тоҷикӣ се нома омад аз се зани рус. ду нафар падарро меҷустанд, яке дӯсташро. аз ин хотир бисёр хушҳолам ҳастем ки чӣ тавсия медиҳанд, чӣ тамошо мекунанд. хулас ба ҳамин барномае ки худи ҳозир тамошо мекунед се хонуми рус муроҷиат карданд. падароне ки дар тоҷикистон тамошо мекунанд шояд як замоне рафта бошанд ба Федератсияи Россия, ягон чапу рост рафта бошанд, оҳиста оҳиста духтарҳотон калон мешавад баъд шуморо ҷустуҷӯй мекунад. ин албатта шӯхӣ аст. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. диловар ҳастам. барнома шурӯъ шуд. чанд номае ки аст кӯшиш бикунем барои шумо қироат бисозем ва агар ки аз инҳо касеро шумо мешиносед ё ҳар чӣ ки аст кӯмаки кардед дар хурсандии онҳо ва билохира дар сабоба шарик ҳастед. рафтем. номаҳоро қироат мекунем. таваҷҷӯҳ ва бодиққат бошед. салом. аз ноҳияи муминобод деҳаи ҷаргӣ мо фаррухрӯз раҳматуллоро меҷӯем. соли таваллудаш 1999. як ҳафта пеш дар шаҳри душанбе буд. дигар рақамҳояш хомӯш, аз ӯ хабаре нест. агар имконият бошад эълон мекардед, шояд касе дида бошад. ман бародараш ҳастам. ин рақамҳо рақамҳои падарам. боқӣ худоҳофиз. салом акай диловар. ман аз деҳаи чоркӯ мухлиси шумо. айни ҳол дар Москов мебошам. ин расмро мегузорам то ки ҳамхизматонам бошанд, мо якдигарро пайдо кунем. мо дар Туркманистон хизмат кардем. шаҳри Чарҷов. рақами част 137-29. 40 сол гузашт. пас аз хизмат шояд нафаре пайдо бишавад. рақамҳо дар поён. мо деҳқонов Рустамро меҷӯем аз Ёвон. санаи 12 баромада дигар бедарак гаштааст. нома ҳамин тавр кӯтоҳ омад. рақамҳо дар поён. ассалому алайкум акай диловар. ин шахс номаш Ҷумаев Рӯзибой. таваллуд 10 майи 1949. агар хато накунам аз Панҷакем. оиладор буд, як фарзанд доштааст. 16 сол инҷониб дар шаҳри Оренбург, Федератсияи Россия чӯпон аст. пастух дар як ферма. ягон ҳуҷҷат документ надорад. агар илоҷаш бошад ҷое мекардед шояд ягон наздиконаш пайдо бишаванд. бечора ҳолаш бениҳоят бад аст. рақамҳо дар поён. маҳмудов Муҳаммад Амин, сокини ноҳияи Тоҷикобод. соли таваллуд 1 майи 1995. рақамҳо дар поён. нома аз шаҳри Вологдаи Федератсияи Русия.
ба мо Янна менависад. Ман падарамро меҷӯям. Набиев Муҳаммадулло аз шаҳри Душанбе. Ман хурд будам, падарам аз мо рафт ва модараш низ сафар кардааст. Дар байн солҳо мегузашту, аммо модарам дуньёро тарк кард. Дар зиндагӣ фақат падар боқӣ монд ба ман. маълумот бениҳоят кам дорам, аммо гӯё аз рӯи гуфтҳо писари амакие дорад, ки дар Тоҷикистон реп мехонад бо тахаллуси Стёпа. Яна мегӯяд, ки 5 сола будам, падарам маро гузошта рафт. ҳозир бошад 24 сола. оила дорам, шавҳар дорам. бисёр мехоҳам падарамро пайдо кунам. касе медонад? рақамҳо дар зери наво. ман бачаи холамро мекобам. қариб 1.5 сол боз аз ӯ хабаре нест. охирон зангаш ба модараш занг зада буд. то ҷои маълумот дорем, ӯ дар Москва аст. ба модараш гуфтааст, ки маро маҳкам мекунанд аз рӯи документҳоям. бо ҳамин тамом, ягон кас донад дар куҷо маҳкам аст ё куҷо аст, илтимос хабар диҳад. ҳазор раҳмат. ростӣ ҳамин нома модари бечорааш чанд қадар дар фикр бошад. баъдан ҳастанд оилаҳое, ки касе надоранд, намедонанд. рафту дар дохили шумо тамошобинони азиз, касе дасташ дароз бошад, ҳастанд, ки дар як занг метавонанд бифаҳманд, ки дар куҷо хоб аст ё ки дар куҷо маҳкам кардаанд. лоақал ҷояшро муайян кунанд, бениҳоят хуб мешуд. шояд як зарра ҳам бошад, дили он модар таскин мегирифт. яъне охирон зангаш ба модараш занг зада гуфтааст, ки маро аз паси ҳуҷҷатҳоям маҳкам мекунанд. дигар аз ӯ хабаре нест. рақамҳо ҳаст, давомаш аз шумо. салом акай диловар. мо як бародарамонро меҷӯем. номи ӯ Лолахонов Саидшоҳ. соли таваллудаш 11 майи 1997. ӯ моҳи октябри соли 2015 ба шаҳри Москва, Федератсия Россия барои кор рафт. то 23 октябри соли 2018 бо ҳамроҳи бародаронаш дар як ҷо буданд. 23 октябри соли 2018 барои кори дигар гузаштан аз бародаронаш иҷозат пурсидааст. аз наздашон баромада рафтааст. касе намедонад ба кадом самт. то ҳол аз ӯ маълумот нест, на занг мезанад, на чизи дигар. падару модар ва бародаронаш аз шумо ва аз тамоми тамошобинон хоҳиш мекунанд, ки агар касе маълумоте дорад, ба мо хабар бидиҳад. бовар кунед, тоқати ашки чашми падар ва модарро надорам. рақамҳо дар поён. Здравствуйте, я ищу своего отца. ҳамин тавр аст. яъне салом, ман аксар номаҳоро тоҷикӣ мехонам. салом, ман падарамро меҷӯям. Тошматов Аваз Воҳитович. соли таваллуд 1956. соли 1990 падар ва модарам ҷудо шуданд. ман 9 сола будам. он замон мо дар шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекардем. железнодорожный район, кӯчаи Шевченко, дом 44, квартира яъне ҳуҷраи 45. модарам ман ва бародарамро гирифта ба Федератсияи Россия омадем. шаҳри Волгоград. ман падарамро то ҳол надидам ва аз ӯ маълумот надорам. дар байн 30 сол гузашт. соли 2007 як бор занг зад. он замон телефонҳои мобилӣ кам буд. дар почтаҳо навбат меистодем. переговорный пункт. ва пас аз ӯ дар борааш чизе маълумот надорем. ин аксҳое ки мебинед, аксҳои хоҳаронаш ҳастанд. Тошматова Шаҳрӣ, Раҷабова Наргиз, Раҷабова Шаҳло ва Раҷабова Дилбар. инҳо аммаҳои ман ҳастанд. агар касе маълумот дорад, хоҳишмандем хабар бидиҳанд. ман мехоҳам падарамро бубинам. номаи навбатиам инчунин русӣ омадааст, ки здравствуйте, деловар. Вы уж извините, мне посоветовали обратиться к вам. нома хело дурандароз аст. ман кӯшиш мекунам роҳи равон тоҷикӣ бихонам. диловар, ман мехоҳам ҳамсинфонамро пайдо бикунам ва дӯстони кӯҳнаамро. барои ман шавқовар аст, ки
онҳо куҷо ҳастанд, дар чӣ кор ҳастанд, чанд фарзанд доранд, чӣ гуна оила. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ман дар шабакаи интернети одноклассники сайте боз кардам бо ном инҷир гранат Киев. ман ин гуна худам номгузорӣ кардам, то ки маро пайдо кардан осон бишавад. номи ман Наташа аст. ман дӯстони хело зиёд доштам. аксар дӯстонамро пайдо кардам, аммо як дӯсти дигаам мондааст ки мехоҳам ӯро пайдо бикунам. як тоҷик дар Украина хизмат мекард. ҳамон замон мо риштаи дӯстӣ доштаем. ном дошт Машур. ман вақте ки бисёр ҷустуҷӯ мекардам, нафаре ба ман гуфт ки ман ин шахсро мешиносам. ном дорад Машҳур Маҳмудов, Камсамолобод, деҳаи Самолик. ман он замон бовар накардам ва ҳамон ҷавоне ки хост ба ман кӯмак кунад дар байн ғайб зад. ӯ Маҳмад Нуриддинов буд. ӯ ҳам аз Камсамолобод буд. хулас нома бениҳоят байни ҳамо солҳову моҳҳову чанд нафар аст. хубаш мо кӯтоҳ карда мефаҳмонем. дар охир навиштааст ки ҳозир ӯ 56-57 сола аст тақрибан. дӯсти деринаи маро пайдо кунед. бисёр хурсанд мешудам. ташаккур. ба диққататон. ин буд шаҳрномае ки мо қироат кардем, аммо шарт бениҳоят сода аст. 4 расм, каме маълумот ва ба ҳамин рақамҳое ки зерин ирсол мекунед. кӯшиш кунед ки якдигарро гум накунед. дар тамос бошед. медонед, бениҳоят зиёд ҳастанд нафароне ки ба Федератсияи Русия мераванд. чанд ба дигар барномаҳомон нома меомад, мераванд бечора занҳошонро мепартонанд, мераванд, фарзанд доранд, думи дигар занҳоро мегиранд, ё ҳар тавр шуданаш мумкин аст. аз ин сабаб якдигарро эҳтиёт кунед, якдигарро қадр кунед, то ки гум нашавед. боқӣ худоҳофиз то барномаҳои дигар. рафту касеро меҷӯед, агар дар ин барнома пайдо накардед, хато накунам ҷустуҷӯ ин барнома ё шашум ё ҳафтумамон аст, аммо 1 дорад, 2 дорад, 3 дорад, 4 дорад, 5 дорад. метавонед ҳамашро тамошо кунед ва аз онҳо шояд фаҳмед. худоҳофиз то барномаи дигар. то суроғатро наёбам, من شبان گاهان نخوابم. زنده ای تو از خدا امیدوارم. یوسفی من را بیابه، از خدا ترس دعاره و نه در پیش خداوند همچو خواهین سر برداره، همچو خواهین سر برداره.